Zafarobod Paxtakorcha. Jamoat Ravshan. Assalomu alaykum kasbchilar muhtaram. Hammaton va tinchi, sog' salomati. Imroza naboraмо mana o'zi xonadoni xudam shudoz, az xoni xudam. Як гала ҳамин набор фоиданок мешавад ҳар як инсонба. Ман худо хоҳад агар фоиданок мешавад гуфтаги умед ба. Гӯш кунтон дӯстони азиз. Ман ин ҳозир давоми видеоба Зафаробод як установка кардаги ва установкаи ҳатман Зафарободиро тамошо кунитон. Часпондаи коромоӣ мебинитон. Албатта як текта лайк, комментарий хушрӯй навистон. Дӯстони азиз, ман ҳамин дарҳои межни комнатния қариб ки якуном боз сал қафо пафта будам. Бо аппаратҳои ҷобуҷо кардем, коргароебо ҷобуҷо кардем, бо фаъолията сар додем. Албатта коромоб рафтост. Дарои моя ин ҷои таърифиш нест, дигар мағозаҳо ёфта наметавонед. Ин таъриф не ё худама калон гирифтан не, ҳаққонӣ намеёбед. ё арзони қимат ме ёфтанотон мушкил. Лек бой мағозаҳои бенитон тамошо кунитон ё бенитон ҳамихели дарои ман нест аст. Ҳам бақувват, ҳам хизмат мекунад. Дӯстони азиз, ки ба ҳамихел хизматҳо даркор ин роҳ ба андохтагӣ ма ин комментария нависон ё ма ин ватсапоба занг занед. ҳатман худо хоҳад коротона пеш мебарем. Якум очуруд моба заказ мекунед. ин дарое ки оз ман нишон дода мегузарам хони худам ба задига ин дарои худомо 1 моҳ то 2 моҳ масалан шумо ба заказотонро қабул мекунем. Аз 1 моҳ то 2 моҳ будкара дода метавонем, барое ки ин кор мушкил аст. кори ҳам ту зада ҳам ту печат кара завод бо ин кара бароварда наметавонем. 1 моҳ то 2 моҳ будкара дода метавонем. одамое ки бемалол занг занад акваба не дарои межни комнатни бегавсам акваба бемалол 1 ҳафта 10 рӯз 12 рӯз будкара дода метавонем. мана метамошо кунтон. мана бинтон дӯстони азиз, ба ин хони худам, ба ин дар инҷа ба анча як гала солбосакон хизмат мекунад. мана тамошо кунтон. ин дарои ма ин простой нест. кушода пешошо бинтон. мана ин ғичасаш камтар роған карандакор ошқмашқоша. мана чихе пуши пушта кушода шад на тоб мепартод на вай. мана зазорош чотки ҷошва чихелки часпонда будам амихе истодааст. накун дӯстони азиз, мана ман як ҷоба се хел часпондагӣ ҳаминҷоба се хел дарам бошад се хел часпондагӣ рисункоша дигар ман ба ҳамин хел махус хости дили худам ба ҳама ба ҳар хел. дӯстони азиз, мана барое ки як хел нашунондагим чишмам ба як хел чизе дидан намегирам. одамо ҳар хел. ман мехостам ки инҷа ба масалан ранги дига хел сиётар коричневӣ, инҷа ба сафед, инҷа ба ин хел мекардам. ин хости ҳар кас. ин хона ба худам зиндагӣ мекунам. дигар кас нест ки масалан хости дила мекунад одамо. ман инҷа мана дига хел рисунка, инҷа ба дига хел рисунка, инҷа ба албатта дига хел рисунка. мана искароса боштон. масъалаи акваба мана хони худам ба мана дастам намерасад. салафам ба иштиям. ва ин дарунаш ақла задигим не. мана бовар кунтон ами қариб ки 6-7 мабоз истодааст. ҷош ба чӯбин буд. камтар ин ҷоша ремонт кардем. шкатуркаи вақташ мондагӣ ба амна тӯри кара зада додагӣ ҳамин салафам бисодем вақтам нашудааст. дӯстони азиз, мана якта дига мана ин дар бораи ин маълумот додам. бемор занг задан мегиртон ин дабордор мешавад. дабораш кати задии мо ба анча шуд. сони якта дига шумо бо фоиданок мешавад мегӯм. ин кухни набор ман ба арзон ғалтагӣ баъзе касо 7000 8000 сомон ба 10000 12000 15000 буд мекунад. инҷа албатта кафел ин просто зоидши инҷа ман мондагӣ
این کухни набор ман ба 4800 сомон баистодааст. Беҳад хушӯ. Ина як бародару мо месозад усто. Вай одама напурсидему номероша монда наметавонам, барое ки як каса номераша напурсида монда наметавонам ин набор ба. Яке шумо ба маъқул шавад ҳамина комментария навистум, маъқул бошад номероша мепартом. Ин наборомо навбати наборомо худо хоҳад аз сехи ҳамин одам мешад. ин ба ҳама одам ба даркор ин кухни набор. мана ҳамина шунондагӣ мана тагоша медон. инҷа ба албатта бачичаам хор рафтааст. инҷа ба кухни ба хеле хобаш бурдагӣ инҷа хор рафтааст. инҷа якун ҷои гармтар будам ба инҷа хор рафтааст. ман бо полни нишон дода наметавонам инҷоша. ҳаминҷа ҳамин кухни набор 4800 сом ба ин ман беҳад арзон халтагӣ. 4 метр 4 метр инҷаш 4 метр бо манами ҳама чизи наборотош кати ҳамин ғалтадагӣ беҳад хушӯ. имрӯз сал ма ин беспарияти коба узр мепурсем. имрӯз худомо ҳамихи вай кара мондем. имрӯз хонангиҳо ҳисоби нест. худи бачичаомо кати ин бачичао ёшакун. салому алайкум пасбичикои муҳтарам, ҳамотонро тинҷӣ саҳ саломатӣ. мана имрӯза навбати наборомо аз пахтакор шудааст. Зафаробод пахтакорча ҷамоати равшан шудааст. мана ҳозир ин 5 камераги унапен қати шудааст. зафарободиҳо якта лайка мемонтон, ҳатман якта подписация мекунтон, ҳамин видеоам поделиса мекунтон дӯстони азиз барои пешравии ҳамин каналам. мана ҳозир ман ҳамаша як подробно фаҳмонда мерам. ман ин бениҳоят ман ин калон инҷа ҳозир экран ба майдатар тофтост. набошад ин калон трези калон нормални 5 камераги мешинад. ҳам мустаҳкам мешад, ҳам оянда ба хизмат мекунад. ҳозир мана ойноша ҳозир якум мезанем. салакак ториктар шудамон мана ҳаво. ин ҷамоати куҷо гуфтид инҷа? ҷамоати равшан. мана аз ҳамин ҷоҳо бошад агар якта лайка мемонтон, мана як кӯчаҳоям як нишонтиам ёд карда боштон. ҳурмати ҳаминҷа будаги одамо ҳамаш яктаи лайка мемонитон. мана як обод кӯча. мана худо хоҳад инҷа участки нав будааст. мана ку якта лайка мемонитон. инҷа ҳоли участкҳои нав мана ку ҳаминҷо обод шуда рафтост. мана инҷа якта мана панорамаша. инам открываешь караги. инам открываешь. инаш ду тараф кушода мешад. инҷа ду тараф кушода мешад. хона беҳад зӯр дарунбадарун неки хонашон. мана бо планаш бо проекташ ягон кас маъқул бошад бо як мебинитон. дарунбадарун шудаги авсун якта ходи калидор ҳаст. бо мана ин тараф калидор. инҷа як 5-6 та хона ҳаст дӯстони азиз. бо аввай тарафам бо ход мондагӣ. аввай тарафшам ход мондагӣ як шикатурка шояд як коттеҷи назм будааст неки. коттеҷчи аҷоиб фуромдагӣ. манам инҷа ба манам ин якунум тавоқа дар намондиму маслиҳат кати инҷа як табоқа шуд. ин тарафаша ғиш мезанад. барое ки инҷа ӯсун ба якунум тавоқа дараш ҳаст. барое ки инҷа ба як тавоқ карем ин тарафи ходба ба маслиҳат намихе шуд. ин размер калонтар кунем агар дари қопал мешад гуфтем. мана ҳозир култура ҳам хушрӯ биромдаги видаш. барои ҳамун ман худам ҳамихе рекомендация додам иноба. мана бо ма ин коро мана давом рафтост давомаш. мана ҳозир бо инҷа мезанем, ин тарафша мезанем. дӯстони азиз ҳамин канала пешравиш якта лайку подписация ҳатман мемонитон. дӯстони азиз бо як навигариҳо ҳаст. худо хоҳад видеое ки ҳамин давомаш ба албатта сар метиҳам барои ҳамотон фоиданок мешад. дӯстони азиз дӯстони азиз ҳамин давоми видео ба як барои шумо як фоиданок як чиза ман мепартам. албатта барои ҳамотон фоиданок мешад. дӯстони азиз саломат бошед, сарбанд бошед. якта лайка мемонтон, давоми видеои тамошо кунед. саломат бошед.